ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. айни замон дар жилмассив қарор дорем. аз ин тараф як остановка сеюм база, як остановкаи дигар поён, чордомаи гардиши фурудгоҳ. аз ин тараф бошад бозори Ховарон, 7 ва 9 километр. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. кӯчаи Каратегинский, навхонаҳои Охтоқ, аз раҳи Калон то хоная 4 километр аст. бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, ба мана ҳамин гардиш медароем. аз ҳамин гардиш, аз ҳамин раҳи мошингард то хонаи ҳамагӣ 800 метр. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи ҳавлии фурӯшӣ дар наздаш бочкаи об аст. ҳавлии фурӯшии имрӯзамон иборат аз 3 сотиқ замин ва дар умум 5 дархона мебошад. 2 бинои истиқоматӣ, якум бино дӯстони азиз. дар ин бино ҳамом, ҳоҷатхона, якум дуюм ҳуҷра ва ошхона ҳаст ва ин бошад бинои нав. бинои нав иборат аз як такхонаи калон, тагаш ба пурраги такхона мебошад ва дар боло 3 ҳуҷраи истиқоматӣ аст ва санузел. ҳавли 4 кунҷа мебошад. нархаш дӯстони азиз 350 000 сомонӣ боз савдо мешавад дар кӯчаи Каратегинский, навхонаҳои Охтоқ, ноҳияи Рудакӣ. 350 000 сомонӣ боз савдо мешавад. дӯстони азиз, марҳамат, навомона шурӯъ мекунем. ҳама хонаҳоя якта ба якта нишон медиҳем. дар ин ҷо ҳамон термекс ҳаст. ин бошад ҳоҷатхона. ин якум ҳуҷраи истиқомати дӯстони азиз. телевизор ҳаст, база, антеннаам ҳаст дӯстони азиз, кондитсионерам ҳаст. ҳама чизош меистад. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва ин бошад дӯстони азиз ошхона. дӯстони азиз, марҳамат, бинои нав, чӣ хеле ки гуфтем, тагаш ба пурраги такхона мебошад. болояш хонаҳои истиқоматӣ, ҳамаш бо хишти пухта сохта шудааст дӯстони азиз. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ва санузел, ҳоҷатхонаву ҳамом дӯстони азиз. ин бошад дуюм ҳуҷра дӯстони азиз. дуюм ҳуҷраам треза дорад, просто дурнужда чизҳои соҳиби хона ҳаст, вале ҳамин ба пурраги ба навор гирифта намешавад. ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва ин бошад ҳоҷатхонаву ҳамон. мегузарем ба такхона дӯстони азиз. такхонаи бениҳоят калон мебошад. тамоми ҳамин бино тагаш такхона ҳаст дӯстони азиз. марҳамат, чӣ хеле ки мебинем, такхонаи калон аст. метавонем баъҳазор дар ин ҷо чизҳои лозимиятонро монем ё ин ки хонаҳои иловагӣ кунем дар ин ҷо дӯстони азиз. ихтиёри шумо. бинед чӣ қадар такхонаи калон аст. ҳавлии фурӯшӣ иборат аз 3 сотиқ замин, 5 дархона. нархаш боз такрор мекунем, 350 000 сомонӣ. хона фавран, яъне срочна фурӯхта мешавад дӯстони азиз. барои ҳамин савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ҳарду рақам ватсап доранд. аз номи канали Dom.tj занг зада пурсон шуд. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.